Фиолетового цвета это гора и желтый это песок. Юлия Вербицкая миёни коллекционерҳои Москав чун мухлиси асарҳои рассомони тоҷикистонӣ ном баровардааст. Ба гуфти ин зани рус, фарҳанги наққошии тоҷикро ӯ пас аз ошноӣ бо тамаддуни ошуроӣ ва форсӣ дӯст доштааст. Вербицкая мегӯяд ин далели тарихӣ ки форсҳо ниёгони тоҷиконанд, ӯро ба омӯзиши фарҳанги муосири мардуми тоҷик, бахусус наққошии дастгоҳӣ таҳрик додааст. К одному из таких плодов, помимо очень интересной среды... Ба иловаи наққошии дастгоҳии асри миёнагӣ, ман падидаи ҷолиби дигар ба мисли наққошии дастгоҳӣ дар Тоҷикистонро медонам, ки дар асри гузашта дар солҳои 60 ва 90 пайдо шуд ва ривоҷ ёфт. Дар воқеъ ин падида як авангард ва ё пешгоми ҳунари наққошӣ дар Тоҷикистон шуд. Наққошии дастгоҳиро бо назардошти омилҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва пешгоми ҳунари наққошии Русия медонистанд, вале ин ҳунар дар натиҷаи ҷангҳо дар Осиёи марказӣ ва дар Тоҷикистон ҳам ватани дигари худро пайдо кард ва ривоҷу равнақ ёфт. И в Таджикистане, конечно. далели пайдоиш ва равнақ ёфтани мактаби наққошии тоҷикӣ тавлид ва тарғиби ҳамаҷонибаи реализми социалистии ҳоким дар шаҳрҳои бузурги Иттиҳоди Шӯравӣ будааст. Сабки нав қонуну қоида ва анъанаҳои фарҳанги наққоширо аз байн бурда, рассомони саркашеро ки реализми социалистиро қабул накарданд, ба Аврупову гӯшаҳои дурдасти империяи Шӯравӣ пароканда кард. И переехав, они стали основывать школы. онҳо бо кӯчидан ба ин ҷоҳо ба таъсиси мактабҳо оғоз карданд. Маъруфтарини онҳо Павел Кузнецов, Григорий Кузьмин ҳастанд, ки ба Тоҷикистон кӯч бастанд. Дар он ҷо зиндагиро эҷод карданд, шогирд гирифтанд ва онҳоро ҳунар омӯхтанд. Онҳо дар воқеъ тарбиятгари наққошони бисёр барҷастае шуданд, ки бо баҳрабардорӣ аз фарҳангу анъанаҳои фаррохи Тоҷикистон нигораҳо меофариданд. Глубокой культурной традиции Таджикистана, нового поколения очень ярких, ни на что не похожих живописцев. баъдан ин мактаби наққошии тоҷикӣ дар доираҳои фарҳангиён бо номи Душанбегӣ маъмул гардид. Ба назари мутахассисон ба ин мактаб синтези сабкҳо хос буда, бо исьёнгароӣ, зиннат ва ривояти шарқиёна ва албатта рангҳои рӯшан фарқ мекунад. дар бойгонии Юлия Вербицкая намунаи наққошии мактаби Душанбегӣ асари Зуҳур Ҳабибуллоев «Ғижак» мавҷуд аст. тақдири ин асар шабеҳи ҳаёти устодони даҳаи 20-уми Шӯравии собиқ мебошад, ки аз сӯи коммунистон таъқиб ва аз ҳавзаи эҷодӣ мардуд шудаанд. Она имеет историю совершенно потрясающую. То есть она уже сама, он эпоха, она история. Эту работу выбрали для ин як таърихи бисёр ҳайратангез дорад. Ин як даврон аст, дигари як таърих. Ин нигораро барои ба намоиш гузоштан дар намоишгоҳи Тритиковская интихоб карданд, вале ин наққошӣ ба Фурцева хушна омад, чун наққошии авангардизм буд. Гуфт ки мардуми шӯравӣ мафҳуми ин нигораро дарк намекунанд. Ин нигора берун аз дарки Екатерина Фурцева, бофандаи маъруфи шӯравӣ собиқ ва вазири фарҳанг буд. Ба назари он чӣ ки наққош меофарад бояд бисёр содда, возеҳ бошад, не ин ки як навозандаи нима тасвиршуда, ки пои уриён рӯи кӯрпача нишастааст. Музыкант босиком на курпаче. Юлия Вербицкая ҳоло дар бойгониаш бештар аз 300 расми нодири наққошони тоҷикистониро гирд овардааст. Бо ин гулдаста коллексионер ба шаҳрҳои гуногуни Россия сафар мекунад ва асарҳои рассомони тоҷикро ба намоиш мегузорад. Ба гуфти Вербицкая, дар Русия қолабҳои фикрие шакл гирифт, ки ҳар падидаи марбут ба тоҷикро манфӣ медиданд. солҳои охир бо талоши фарҳангиҳо ин тасаввур оҳиста-оҳиста тағйир меёбад. Я ненавижу стереотипы и ненавижу неуважительное отношение к любой культуре. Ман ба боварҳои шахшуда ва беэҳтиромӣ ба ҳар гуна фарҳанг нафрат дорам, вале мутаассифона ҳоло як бовари бисёр зишт ва бемаънӣ вуҷуд дорад. Ба фикри ман ҳар гуна бовар тағйир меёбад ва мешиканад. Бовар дорам ки аз он коллекционерҳое ки дар Москав мешиносам, худам ягона аз коллекционерҳое ҳастам, ки наққошиҳои тоҷикиро ҷамъ мекунам. Фақат ман ин корро мекунам, вале замоне мерасад ки ин вазъ тағйир меёбад. Ман аминам ки инсонҳо вақте истеъдод, нигораҳои зебо ва ин наққошиҳоро мебинанд, хоҳишмандони харидани ин гуна нигораҳо ва коллекционерҳои нав ҳам пайдо мешаванд. И чем дальше мы будем от этого периода отходить, тем больше интереса будет.